ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домиҷей. Айни замон дар 7 километр қарор дорем. Аз ин тараф бозори Ховарон ва роҳ ба сӯи Сеюм базар гардиши фурудгоҳ. Аз ин тараф бошад 9 километр Аманал ва шоҳроҳи Душанбе ва Ҳадар. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи калон то ҳавлия ҳамагӣ 500 метр ҳама раҳо асфальт кардагӣ. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз раҳи калон то ҳавлия ҳамагӣ 500 метр аст дӯстони гиромӣ. худи ҳавлияам чӣ хеле ки мебинед назди раҳи мошингарда ҷойгир аст. ҳама раҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ дӯстони азиз. минтақаи обод мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 6 сотиқ замин, 5 дар хона ва 2 бинои истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. хуби ин ҳавлӣ дар он аст ки 4 кунҷа мебошад ва дар назди раҳи мошингар ҷойгир аст. гирди ҳавлия раҳи мошингарди асфальт кардагӣ мегузарад дӯстони азиз. ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мева диҳанда мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100% аст дӯстони азиз. ва боз як хубии дигари ин ҳавлӣ дар об мебошад. бо об 100% таъмин аст. обаш 24 соата. канализатсияам дорад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо бинои асосӣ чӣ хеле ки мебинед бо хишти пухта сохта шудааст. дар ин бино 5 дар хона ҳаст, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. ва дар бари ҳамин бино боз бинои иловагӣ ҳаст. дар ин ҷо ошхона, бегдонхона ва ҳезумхона ҳаст. боз аз қафои ҳавлӣ 1 метр зиёдтар каме ҷои холӣ ҳаст. ин бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ин бочкаи об 1 тонна мебошад. дар наздикии хона 2 мактаб аст. ҳар 2 мактаб 500 метрӣ аз хона дур мебошад. ва худи ҳавлиам чӣ хеле гуфтем то раҳи калона то ҳамон гардиши 7 километра ҳамагӣ 500 метр аст, наздик мебошад. марҳамат, медароем ба даруни бино. даруни бино ба навор мегирем, таъмир дорад. баъд аз он ба ин бино мегузарем ва дар охир нархи ҳавлиро эълон мекунем. даруни бино дар ин ҷо коридор г-образный, меҳмонхона яъне якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, дуюм, сеюм, чорум ва панҷум ҳуҷра ва дар он ҷо боз дар охир ҳоҷатхонаву ҳаммом аст дӯстони азиз. аз ҳамаи ҳамин ҳуҷраҳо фақат як меҳмонхона таъмирталаб аст. таъмирталаб мебошад, аммо ҳуҷраи калон аст дӯстони азиз. ин ҷо ошхона мебошад. чӣ хеле гуфтем ҳавлӣ бо об таъмин мебошад 24 соата. бо барқам таъмин аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб мебошад. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамаи ҳамин ҳавли дӯстони азиз фақат ман ҳамин ҳар дуи мебела мегирам, тамом, дигар ҳама чизҳояш меистад. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ дуюм меҳмонхона мебошад. ва ин охирон яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст. дар бино 2 ҳуҷраи хоб, 2 меҳмонхона ва боз як ҳуҷраи дигар, ҳуҷраи иловагӣ дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем ҳаммом аст ва ҳоҷатхона. дӯстони азиз, аз беруни ҳавлӣ чӣ хеле ки диден, дар бино боз дуюм ошшона ҳаст. мансард гӯем аниқтараш, лекин аз якум ошшона ягон ҷода
зинапоя накардагиам дӯстони азиз. шумо метавонед зинапоя ё ин ки аз қафои бино кунед барои баромадан ба дуюм ошона ба мансард, ё ин ки метавонед дӯстони азиз дар ман ҳаминҷо зинапоя кунед. дари меҳмонхона камтар болотар мегузаронед, инҷа чапа мекунед, камтар деворша болотарак дуртарак мекунед ва зинапоя ба дуюм ошона мешавад. метавонед ҳатто дуюм ошона ба пуррагӣ снасид кунед, яъне мансарда снасид кунед ва дуюм ошонаи калонтару пурратар созед дӯстони азиз. ин гуна вариант ҳам ҳаст. боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. дар бино тақхона ҳаст, яъне падвал таги ошхонада мебошад. дарашам ҳаминҷода ҳаст дӯстони азиз. ба пуррагани таги ошхона падвал аст. метавонед дар он ҷо банкҳоятон монед ё ки чизҳои лозимиятонро дар он ҷо метавонед монед. ва дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем бинои иловагӣ. дар ин бино 3 ҳуҷра кардагиам дӯстони азиз ва метавонед ин ҳуҷраҳоя ба ошхона, ҳамин ба дегдонхона ва ба ҳезумхона табдил тиҳед. ё ин ки дилхоҳ намуд ҳуҷрае ки ба шумо дар кор аст метавонед табдил тиҳед. 3 ҳуҷраи иловагӣ аст дӯстони азиз. ва чӣ хеле гуфтем дар қафои бино боз 1 метр зиёди ҷо ҳаст дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед ҳавлии калон аст, дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, ҳуҷҷатҳояш 100%. нархи ҳавлӣ бошад 1 миллиону 172 ҳазор сомонӣ, 110 ҳазор доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.